корҳои таъмири ҷорӣ бо асфалти гарм дар роҳи хуҷанд-ашт беш аз як ҳафта инҷониб идома дорад. ин роҳ бо маблағи соҳибкорону сокинони ноҳия мунфарш мешавад. хадамоти матбуоти раиси ноҳияи ашт рӯзи 22 июн бо нашри чанд навор аз ҷараёни таъмири роҳ гузориш дод. як ҳафта пештар таъмири роҳи хуҷанд-ашт аз даромадгоҳи ҷамоати меҳробод ба самти шаҳри хуҷанд оғоз шуда буд. масъулин мегӯянд давоми беш аз 10 рӯз ҳудуди 25 километр қисмати роҳ аз даромадгоҳи ҷамоати меҳробод то наздикии рамз ё даромадгоҳи ноҳияи аштро аз таъмир бароварданд ва ин кор то ҳудуди сомғор идома меёбад. даҳҳо нафар сокинони ноҳия масъулини идораи роҳсозӣ ҳамарӯза ба ҳашари дастаҷамъона баромада чуқуракҳои роҳро бо асфалти гарм мунфарш мекунанд. баъзе аз қисмати роҳро ки сахт вайрона аст пурра таъмир карда истодаанд. дар назар аст пас аз анҷоми таъмири ҷорӣ ин қисмати роҳ корҳои мунфаршкунӣ аз гардиши деҳаи қаҳрамон ба самти ҷамоати пунук то наздикии гузаргоҳи навбунёд поп марзи миёни тоҷикистону ӯзбекистон идома меёбад. гуфта мешавад барои мунфарши роҳ беш аз 2 миллион сомонӣ сарф мешавад ва дар канори роҳ 6 ҳоҷатхонаи нави замонавӣ низ месозанд. ин роҳ 122 километр дарозӣ дорад ки 96 километри он роҳи байналмилалӣ буда ғафуруф қаҳрамон пунгон ном дорад. бино ба маълумоти вебсайти расмии ҳукумати ноҳияи ашт аз санаи оғози ҷамъоварии маблағ дар таърихи 27 май то санаи 20 июн 901,690 сомонӣ маблағ ҷамъоварӣ шудааст. мақомот ҳамарӯза ному насаби соҳибкорону сокиноне ки ба ободии роҳи ашт хуҷанд маблағ ҷудо мекунанд расман нашр мекунад. зайлобиддин мақсудҷонов роҳбари ассотсиатсияи соҳибкорони ноҳияи ашт масъули ҷамъоварии маблағ аст. онҳое ки мехоҳанд дар ин кори ободони ҳиссаи худро гузоранд дар вебсайти ҳукумати ашт рақами телефони ӯ ва шумори корти бонкӣ ҷой дода шудааст ки ҳоло дар рӯи навор мебинед.